сокинони ин баландошиёна дар маҳаллаи навбаҳори ноҳияи Синои Душанберо шароити бинои нотамом нигарон кардааст. мегӯянд тибқи шаҳрнома миёни онҳо ва ширкати бинокори Рустамиён бино мебояд соли 2018 расман ба истифода дода мешуд, вале то ҳол ин кор анҷом наёфтааст. оби канализатсия маҳкам меша 34 дом да як канализатсия ҳаминҷа сар метиҳанд. боди ҳавош чиркин меша, кӯдакон нафас мегиранд. шароитамон бениҳоят бадай. дома қабул кардагӣ нестанд, нимкола. мо зиндагӣ дорем. ҳар рӯз ҳар проблема дар ҳамин дом аст. ҳарчанд бино то ҳол аз комиссияи давлатӣ нагузаштааст, вале сокинон ки дар иҷора ба сар мебурданд, нақл карданд ки аз ночорӣ ба ин ҷо омадаанд. дар бинои нимтайёр омада бо як сол ду сол дигар дар байни чанд хок зиндагӣ кунанд. баҳси биноҳои нотамом рӯзи 3 январ дар нишасти хабарии Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон садо дод. низом Мирзозода раиси ин ниҳод мушкили сокинонро дар биноҳои нотамом ба сатҳи маърифати ҳуқуқии онҳо рабт дод. дар шаҳрнома мебандем шумо ки мулла агар маблағ сари вақт наспорӣ ҷаримаҳо ситонида мешавад, яъне ки бо як маблағи иловагӣ талаб карда мешавад. чаро ки шаҳрванди мо дар вақте ки муҳлати сохтмон масалан 2 сол ё 3 сол муайян мешавад, дар ҳамон ҷо наменависад ки пас аз гузаштани муҳлати анҷомёбии сохтмон, яъне ки барои ҳар як рӯзи ки кашолкорӣ карда мешавад, фоизи муайян маблағ нигаронида шавад. ин ҳам маърифати ҳуқуқӣ аст. муштариён бар ин назаранд ки ширкатҳо дар шаҳрномаи дуҷониба бештар манофеи худро ба назар мегиранд ва ҳангоми бастани чунин санад ба ҷуз розӣ шудан интихоби дигаре надоранд. ина ҳеҷ ки ба доид мо намераса, лифт надорем, азоб мекашем. ваъда кардагиянд ки лифта мечаспонанд, лекин лифта кай мечаспонанд номаълум. монда шудем, касал шудем. он надорем 9 метраш 8 метраш, мо пиёда он мекашем. намояндаи ширкати Рустамиён ба сокинон ваъда дод ки дар зудтарин фурсат мушкилиҳоро ҳал хоҳанд кард. тоҷираҳо лифтҳои ҳамин афтода бояд аниқ бишавад. сумпумша споридагӣ коронавирус шид, хеле канта чид, канта дроз кашид. масалан оли сумаи одамон нуспорида хеле мондагиай. дурӯғмон мега. сокинон ба ваъдаи намояндаи ширкат бовар надоранд, зеро ба қавли онҳо дар гузашта борҳо чунин ҳарфҳоро шунидаанд. баҳсҳои печидаи манзилро ки дар аксар ҳолат ҳам сокинон ва ҳам соҳибкорон худро ҳақ меҳисобанд, дар Душанбеву атрофи он ва манотиқи дигари кишвар низ дидан мумкин. тибқи иттилои расмӣ дар соли гузашта Кумитаи сохтмон ва меъморӣ бештар аз 9400 камбуд дар сохтмони бинову иншоотҳоро ошкор намуда, ширкатҳои сохтмониро дар ҳаҷми зиёда аз 1 миллиону 600 ҳазор сомонӣ ҷарима бастааст.